ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо тухми мурғ ва хосиятҳои шифобахшии он мебошад. видеоро то охир бубинед, зеро шумо як намуд хосиятҳои шифобахшии тухми мурғро хоҳед донист ки ҳатто боваратон намешавад. мо дар назар дорем тухми мурғи хонагӣ. беҳтаринаш он аст ки дар ҳаҷм калон ва ҳамон рӯз мокионаш тухм монда бошад. ҳарорати ҳаво бо мурури рӯзҳо онро палағда мекунад. бинобар ҳамин дар айёми тобистон дар намак нигоҳ доранд вайрон намешавад. мизоҷи зардии он барои ҳамаи мизоҷҳои инсон мувофиқ ва форам аст ва андак моил ба гармӣ мебошад. ва мизоҷи сафедааш дар дараҷаи дуюм сард ва тар аст. мизоҷи пӯсти берунаш дар дараҷаи дуюм сард ва хушк аст. хислатҳои шифобахшии он зардии онро нимбирён карда ё нимпухта бихӯранд дар бадан моддаҳои сара пайдо мегардонад. ғизоияташ зиёда аст ва аз он саргин кам ба амал меояд. дил, майна ва баданро қувват мебахшад. қуввати шаҳвониро меафзояд. ба даруни сина фаромадани назлҳои гармро манъ мекунад ва ҳоли бади узвҳои дарунии синаро ислоҳ месозад. инчунин шахшолии он узвҳоро нест мегардонад. хун қай кардан, дағалии рӯдаҳо, ҳиҷак ва меъдаро ба ибро меоварад. захмҳои гурда ва хичакро сиҳат мегардонад ва касеро ки аз хуни бисёр рафтан суст гашта бошанд қавӣ мегардонад. ва хӯрдани он барои одамони савдови миҷоз форан ва мувофиқ аст. зардаи тухми мурғро дар зарфи чин ё ки сафол бирезанд ва баъд бикованд ва баъд дар зарфи мис ё дигар ки дар он об бошад биандозанд ва онро ҷӯшонанд ва бикованд то нимпухта шавад. ин усул беҳтарин тарзи пухтани зардии тухм аст, зеро ки зудҳазм дар ғизоият бештар мебошад ва барои ҳалқ, сурфа ва хун қай кардан давом мебошад ва роҳи беҳтарин барои қувваи шаҳвониро шифо бахшидан ва беҳтар кардан мебошад. агар зардаи хомашро бихӯранд, азияти газидаи морро дафъ мекунад, овозро соф мегардонад, инчунин сӯзиши хичакро ба ибро меоварад. ба ин тариқ бисёр хӯрдани зардии тухми мурғ ба меъда зарар дорад. дар гурда санг, доғи сафеди пӯст ва доғи кунҷидакро пайдо мекунад. нимпухтаи онро ба тифлон ба ҷои шир бихӯронанд раво мебошад. тухми мурғро то сахт шуданд пухта бихӯранд, хусусан дар мизоҷи одамоне ки рутубат бисёр пайдо мешавад, суст ҳазм мегардад ва иллати қулинҷ яъне ки колитро пайдо мекунад. дар ин маврид давоҳои гармиҷоз бихӯранд, газандаш ислоҳ меёбад. тухми нимпухтаро бо куфтаи тухми зағир бихӯранд барои иллати зиққу нафас, бронхиалная астма нафъ дорад. бо андак намак, мустако ва анзарат бихӯранд, баданро фарбеҳ мегардонад. бо татум, мовзӯ ва тухми мавизи ангур, инчунин бо ангур бихӯранд, изҳоли сафровиро манъ мекунад. тухми мурғро дар сирко пухта бихӯранд, дарунро мебандад ва намегузорад ки моддаҳои ғайрӣ ба меъда рехта шавад. тухми хоми мурғро бо равғани гули сурх ва куфтаи бобуна дар омехта, яъне ки омехта карда гузошта банданд, варамҳои чашм, хояҳо ва мақъадро таҳлил медиҳад. инро бо мум равған дар омехта гузошта банданд, варамҳоро мегардонад, асабҳоро мулоим месозад. тухми мурғро пухта бо равғани гули сурх ва орди ҷав дар омехта ба пешонӣ бимоланд. фуромадани назлҳоро манъ мекунад. луққос зада дард кардани чашмро шифо мебахшад. варами бавосирро ва мақъад, инчунин луққос зада дард кардани ин узвҳоро ислоҳ мекунад. агар инро бо асал омехта карда бимоланд, доғи кунҷидак ва доғҳои сиёҳро аз пӯст дафъ мекунад. агар танҳо худашро бимоланд, кафидан ва тарқидани узвҳои поёнии баданро ба ҳам оварда сиҳат мекунад. 5-6 адад зардии тухми мурғро бо зираи сиёҳ ва гули бобуна маҳин куфта бо ҳам омехта карда ба карбоси обнарасида молида, гарм карда ба камар бичаспонанд, дарди миёнро таскин медиҳад ва миёнро қувват мебахшад. агар ин зардаи тухмро бо карбосе ки миёнҷӯяшро гирдак сурох карда молида, баъд гарм карда ба варам ё ба пӯчак бичаспонанд, онҳоро пазонида мекафонад. хӯрдани зардии тухм ба сафедааш ба одамони гармиҷоз мувофиқ ва форам аст.
равғани зарди тухмро бемолан мӯйро мерӯёнад ба узвҳои беҳаракати ростмонда ва ҷингакшуда, ки сабабаш зиёд гаштани балғам бошад, шифо мебахшад. гирифтани равғани тухми мурғ ин тавр аст: чанд тухмро дар об ҷӯшонида мепазанд, баъд зардаи онҳоро ҷудо карда дар рӯи тунукаи оҳанӣ гузошта бар болои оташ медиҳанд. зардаи тухм сӯхта равғанаш ҷудошавон равон мегардад. агар равон нашавад, бо ягон чиз фишор медиҳанд, баъд равған ҷудо шуда поён меояд. агар сафедаи тухми мурғро бихӯранд, дар бадан моддаҳои хомро, ки нодаркор мебошад, пайдо мекунад. дер ҳазм мешавад. агар инро бо орди ҷав дар омехта ё пухта бихӯранд, хун қай кардан ва хунравиро аз ҳар ҷо, яъне аз поён ва аз боло манъ мекунад. ва агар хоми онро гузошта банданд, дарди чашмро даво мебошад. тафсили мақъадро таскин медиҳад, захмҳои гарми бадфиолро, яъне зулакачествени язвиро ба ибро меоварад. аз оташ ва аз оби гарм сӯхтагиро фоида дорад ва намегузорад, ки он мавзеъ обила кунад. бар башара гузошта банданд осори офтоби гарм ва ҳарорати дигарро дафъ месозад. агар бо мовзӯ якҷо куфта бар пешонӣ ва сар гузошта банданд, хуни биниро, ки аз пардаҳои мағзи сар меомада бошад, манъ мекунад. бо мустақом, яъне ки мастика, дар омехта бар пешонӣ гузошта банданд, намегузорад, ки назла ба чашм рехта шавад. сафедаи тухми мурғро ба ҳар ҷои бадан, ки бемоланд, масомаҳои, яъне ки сурохиҳои пӯсти баданро баста мегардонад ва ба варамҳои гарм бемоланд онҳоро таҳлил медиҳад. бо кофур, яъне ки камфора ва тухми банг, яъне кирмрезонак, дар омехта бемоланд, чашми гармро сард месозад ва аз гармӣ сӯзиш кардани онро таскин медиҳад. сафедаи тухми мурғро бо оби юнучқаи зардак, яъне ки говришка, дар омехта бо он ҳукна, яъне клизма кунанд, дарди рӯдаҳоро таскин медиҳад ва харошида шудани сатҳи даруни онҳоро таҳлил медиҳад. инчунин изҳоли сафровиро манъ мекунад. сафедаи тухми мурғро бо равғани гули сурх дар омехта дар сурохи мақъад ё занҳо аз так бардоранд, луққот зада дард кардани мақъад ва бачадонро фоида дорад. пӯсти берунии тухми мурғро то монанди оҳак сафед шуданаш бисӯзонанд, баъд ба асал дар омехта ба чашм бикашанд. гули чашмро дафъ мекунад. инро фақат то сиёҳ шуданаш сӯхта оз карда ба воситаи найча дар бинӣ пӯф кунанд, хуни бинии муҳликро қатъ мекунад. пӯсти тухми мурғро носӯхта куфта 7 грамм аз он бихӯранд, қувваи шаҳвониро меангезад. куфтаи инро бо асал ва сирко хамир карда бемоланд, варамҳоро таҳлил медиҳад. ин куфтаашро ба ҷароҳатҳои кӯҳна ва нав бипошанд, хуни онҳоро аз рафтан манъ мекунад ва даҳани онҳоро ба ҳам мечаспонад. он пардаеро, ки аз дарун ба пӯсти тухм часпида мебошад, ҷудо карда ба хуни бачаи кабутар олонда, ҷавонзанҳое, ки бакораташон, яъне дӯшизагиашон рафта бошад, аз так бардоранд, аз нав духтар мегарданд. ин аз асрори махфии табъ аст. миқдори як бор хӯрдан аз тухми мурғ дар як рӯз 5 то 15 адад мумкин аст. ин буд каме маълумот дар бораи шифобахшии тухми мурғи хонагӣ ва кадом бемориҳоро шифо мебахшад. ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед. агар хосиятҳои дигари шифобахшии тухми мурғи хонагиро дар ҳаёт таҷриба карда бошед, ҳатман ба комментария нависед ва дӯстони худро ба ин канал даъват намоед. ҳамеша саломату саодатманд бошед.